манчестер юнайтед ва криштиану роналду бо розигии тарафайн шаҳрномаи ҳамкориро қатъ намуданд. бошгоҳи манчестер юнайтед бо ҳуҷумкунандаи худ криштиану роналду қарордоди ҳамкориашро бекор кард. дар ин бора сомонаи расмии бошгоҳи манчестер юнайтед хабар додааст. гуфта мешавад ки девҳои сурх бо розигии тарафайн шаҳрномаи ҳамкориро қатъ намуданд. ҳамчунин роҳбарияти бошгоҳ ба роналду барои корномаи футболбозиаш дар даста изҳори сипос баён намуданд. ҳамлагари тими мунтахаби Португалия криштиану роналду пас аз қатъ шудани шаҳрномааш бо манчестер юнайтед чунин ибрози назар кард: ман ҳамеша манчестер юнайтед ва мухлисонашро дӯст медорам ки ин ҳеҷ гоҳ тағйир намеёбад. чунин ба назар мерасад ки вақти ҷустуҷӯи дастаи нав расидааст. ман ба манчестер юнайтед барори кор орзу менамоям. қаблан роналду ба рӯзноманигор Пирс Морган мусоҳибае дода, дар он дар бораи будубоши худ дар манчестер юнайтед пас аз бозгашт ба даста дар тобистони соли 2021 назарашро ошкоро баён карда буд. пас аз ин мусоҳиба сару садоҳо оиди манчестер юнайтед ва криштиану роналду зиёд шуданд ва ҳамин тавр ин мусоҳиба билохира ба қатъи шаҳрномаи ҳамдигар оварда расонид. ёдовар мешавем ки роналду то ин муддат дар ҳайати бошгоҳи манчестер юнайтед 346 бозӣ гузаронида ба задани 145 гол ва 64 партофти головар даст ёфтааст. криштиану роналду бо бошгоҳи манчестер юнайтед 3 маротиба қаҳрамони премер-лигаи Англия ва 1 маротиба қаҳрамони лигаи чемпионҳо гардидааст. ҳоло дастаи нави криштиану роналду маълум нест. гуфта мешавад ки пас аз ҷоми ҷаҳон футболбози португалӣ ба худ дастаи нав пайдо мекунад ки он бояд дар лигаи қаҳрамонҳо бозӣ кунад. агенти криштиану роналду барои гузариши ӯ ба Реал Мадрид талош дорад. пас аз ҷоми ҷаҳон эҳтимол аст ки криштиану роналду ба дастаи Реал Мадрид бипайвандад. агенти футболбози португалӣ барои роналду ҳоло дар ҷустуҷӯи тими ҷадид ҳастанд. ҳамчунин қайд карда мешавад ки аз ҷониби дастаҳо таваҷҷӯҳ ба роналду хело кам аст. ҳоло дар ҳайати бошгоҳи шоҳонаи Реал Мадрид Карим Бензема бо сабаби осеб як муддат ба тим кӯмак кардан наметавонад. дар ин робита ба бошгоҳ пешниҳод шудааст ки роналдуро ба муддати 6 моҳ ба ҳайати даста ҷалб намоянд. тибқи хабаргузории Марка бошгоҳи Реал Мадрид ҳоло чунин пешниҳодро қабул накардааст ва онро мавриди баррасӣ қарор додааст. қаблан криштиану роналду манчестер юнайтед ва мураббии дастаро танқид карда буд. роҳбарияти бошгоҳи шаҳри Манчестер ҳамин тавр моҳи январ бо роналду хайру хуш мекунанд.